қитъаи мусиқии нави Сангали Ҳамидов, композитори тоҷик, аз шумори бештар аз 20 асари довталаб ба озмуни асарҳои мусиқии касбӣ ба истиқболи 25-солагии ҷаласаи 16-ами Шӯрои Олии Тоҷикистон аст. бо суруди монасли ҷавоним мехоҳам ки ширкат вардам. ин суруд тараннуми васфи ҷавонӣ аст, яъне ки ҷавонон аз он меҳани маҳбуби худ шукрона мекунанд ки дар чунин даврон зиндагӣ карда истодаанд. суруд ки барои хори омехта ва оркестри симфонӣ навишта шудааст. озмуни мусиқии касбӣ бахшида ба ҷашни 25-солагии ҷаласаи 16-ами Шӯрои Олии Тоҷикистон бо ташаббуси ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон пешниҳод шудааст. дар ҳамин замина мо метавонем тавассути эҷоди оҳангҳо, тавассути эҷоди сурудҳо, тавассути эҷоди умуман асарҳои ҳунарӣ андешаи мардумро боз як бори дигар ба ин санаи муҳим ҷалб намоем ва ин оҳангҳо барои баланд бардоштани эҳсоси ватандӯстии мардуми Тоҷикистон барои дарёфти оҳангҳои нав созгор хоҳад буд. масъулони озмун гуфтанд, асарҳои мусиқии касбӣ дар қолаби адвор ва ё нота эҷод шуда пазируфта мешавад ки қаблан садо надода бошад. ҳар як композитор ё ки оҳангсозе ки касбӣ бошад пешниҳод мекунад асарашро. албатта бояд жанри онро нависад, яъне он кантата аст, хор аст, симфония аст ё ки ягон оперета ҳаст, умуман мазмуни амон асари вай бошад ё ки пьесаи консертӣ. аммо бархи мунаққидони ҳукумати Тоҷикистон мегӯянд, баргузории чунин озмунҳо дар мавзӯъҳои марбути сиёсӣ ба таблиғи шахси раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон ва фаъолиятҳои раҳбарии ӯ иртибот мегирад. ин иддаоро созмондиҳандагони озмуни мусиқии касбӣ бепоя мехонанд. ин фикру мулоҳизаҳоро онҳое мегӯянд ки аз ҳадафҳои аслии озмун бархурдор нестанд ва умуман нақши иҷлосии таърихсози 16-ро бисёр нодида мегиранд. албатта эҷоди масалан оҳанге, суруде ё ягон асари ҳунарие бахшида ба хизмату талошҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат низ ба назар гирифта мешавад. оҳангсозони тоҷик баргузории озмунҳо барои дарёфти чеҳраҳои тоза ва бо истеъдоди ҳунариро истиқбол мекунанд. аммо бар инанд ҳунарманд, оҳангсоз ё таронасаро ҳар асари худро метавонад дар заминаи илҳом бо ихтиёри худ ба мавзӯъҳои мухталиф ҳатто дар мавриди шахсе ҳам эҷод кунад. гап сари он аст ки эҷодиёт дар заминаи эҳсос ва илҳом бунёд шудааст. вақте илҳом меояд, он замон суруду оҳанг хеле хуб эҷод мешавад. вале агар маҷбур кунанд ки чизеро эҷод кунед, аммо мувофиқ нест, ин кори ҳамон ҳунарманд аст. барои эҷод кардан касеро маҷбур кардан мушкил аст, вале бархе оҳангсозону сарояндагон барои пайдо кардани ҷои худ дар зери офтоб, барои он ки машҳур шаванд, фикр мекунанд дар бораи президент ва дар бораи ватани худ эҷод кунанд, машҳур мешаванд. Они думают, что если они будут петь про президента, они будут думать, что если они будут петь про свою страну, то это им принесет популярность. дар гузашта чунин як озмун барои эҷоди мусиқии касбӣ дар мавзӯъҳои сиёсӣ дар Тоҷикистон дар замони истиқлолият баргузор нашуда буд. аммо ҳунармандони алоҳида дар мавзӯъҳои мухталифи сиёсӣ ва ҳатто шахси раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон таронаву оҳангҳои зиёд эҷод кардаанд.